Раҳим Продакшн. Бия, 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 дар қадама ҷонам, бия, бия. И дига тол намехӯри хони мо. Биши, биши, куҷо тол мехӯри, наверу, аверу, ҳама да ҳамин ҷой. Биё. Келини чиёро куҷо партофтам. Биё, биё, биши. Биши, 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 биши. Биё. Эй вой, и қага. Нағзи дига, сози, саломатият хуба кай. Меша, меша, и қага. Меҷимон ку бефара мешан. Чӣ ҳол дорӣ? Чӣ гаштам, гуфтам биё оста оста бурам кам тарафи хони сар. Эй вой, кори хуб Чӣ ҳеҷ гап ҳай? мазам нест, ҳеҷ мазам нест. Э, биё, биё, момим хонум, биё, биё. Биши, биё. Биё. Нағза ки, соза ки. Нағзин истинохи. Меша, меша. Меша шига. Бачакото нағза. Меша, меша. Вой, ҷонам, э. Вой, ҷонам, э. Вой, ҷонам, э. Чоката, мазад нест. Кампири нисқа ҷон. Сарва ҷон. О, Ҳолам бада, е, ҳолам Бо чо бада. кард охи, ки ҷоя ки дар кард. Вой, дугон, бовар бикунед, ай рӯзе худо раҳматӣ мусафидам бандагӣ кардай, ҳамин як арда кор мекунам, ҳаминҷа пут раст мекунам. Чӣ путрас мекуна? Эй, путрасташ ку майли. Ой, шумои сарам мера, инамита мехеза, ҳаминта ки мехеза, дилату гум мезанам, дунё торикистон. О, чӣ мехезад, чӣ дилат гум мезанад? Вой. Охи чизам мехеза, сабил молаша чизам мехеза. Чизат мехеза? Охи саб ами камтар зиқӣ мекунам, давление мехеза. Давление шида. Хай, зиқ наша, дугонаҷон, Ита. ирӯзе. Як ҷо мешинем, як даҳан гап намезанем. Охи вақтиш да морем дугонӣ ҷонӣ будем, дугонӣ алакишкиш будем. Як гӯши ман бод бурд, ита мая як даҳан гап назадӣ, а? Чӣ? Гӯшам бод бурд, омадан гуфтан навасатам хонадор кардем, қадо омада. Ҳо. Ҳамита. Ҳаме- Ӯ чанд сол чанда таваллуди невера? Таваллуди неверам ами 2001-а. 2001? Ҳо. Айн шай, сезон шай. Ҳамин сезон шай. 2001 оли ҳамин сезони 2001. Догонаҷон, ҳане нагин битеш бирава. 2 сол пас дига ҳеҷ каш намегирам, сохти вай бори мемона ба. Ҳо. Ами тани ҳамсоя? Догонаҷон, битя бирава. Догонаҷон, баъд мемона. Дига куҷода омаданша? Ами қишлоқи боломон омадан. Аяму Тошбулоқ? Ҳо, аяму ҷо омадан. Одамои нағзам битешон. Ҳо, аваям оташ пули қалина зиёдтар кард. Чанд гуфтай? Аки ман намедонам, аки ман кампир шидам, марда намеган ки чанд қа қалина кардем, чанд қа Гӯшум чӣ кардем. бод бурда, ака ман ита айдими гапам намегардуму, гӯшум бод бурда, ҳамин абда ҳамсоя гуфта ки 60 000 сомонаш гуфтяна. Ман аки мада намегам, ман уже пир Аки ита шидам. беинсофш наги, дигона, оташа бугу, бовар ки духтар дар кӯча мемона, ҳа, дигон. Ҳо. Ҳозир дар айни карантин бовар ки ба ду бушка рӯған духтар додестанд. Битеш бирава. Охи, ба ма боша бигира бирава. Ҳо. Зараҷон, як чӣ бугӯ шохи худа. Рост мега, рост мега. Зараҷон, охи як 30 солае ки мо ай мо дур зиндагӣ мекунем, ҳамин суя қишлоқда. Ба фикрам, дар ин 30 соли надидагӣ, ба фикрам, хеле набераву кабирота оиладор кардагисти, а? Энҳе. Ви, ҷонаме, чуа? О, ҳамун любовники ман ҳоли Москвада. Ви, ҷонаме, ҳамо қурбони қошохи, а? Бачаи систай, ба фикрам, ки яне. Энҳе. Бачу агане. Инами отимам ранги бачи инами пули қилина план бардошт. Вей, ҷонам, ноширгим. Ноширгӣ шава сохти бачи ҳами бори қалинда бардоштая. Баъд ари 30 сол кор карда пули қалина. Кор карда. Ҳа, тамом оқи. Ака. Ай, киҷо тамом? Тӯй мекунӣ, на? Энҳе. Ви ҷонам, чуа? Омаданӣ буд карантин шид, бо ниёмад. Ви. Ёпани парвардигор. Мирзо ҷон! О, Мирзо! Иннаки мардак дар хона боша, ба дига ай ғирғир рес. Мирзо! Э, як кора кунам. Ин соат чанд шуд? Э, ҳоли ба пешина вақта. И ҳами гомола ов каҳ кара боша. Мирзо! Чӣ гап ай марда? Чӣ қа ғирғир дорӣ бо? Чӣ қа ғирғир накунам? Рӯзи дароз корд ғирғира, чӣ қа ғирғир мекунӣ? Чӣ ғирғир накунам, а? Ай бирам борон дар ҷо сар тамом хоб кун охи. Бе, бе. И, и. Ақлта хӯрдай мебошад? Наздик набиё. Ҳозир карантин ай, фаҳмидӣ? Ай дасти чап омадӣ, бӯи нито кардеси. Бирахта дар Испания Абдучилхон бабиё. Бе, гӯш кун. Ман ҳамин як чиза ҳайронам. Ҳамин сағиротам сохти худат рафтагия. Ҳамин қагол мол карам як була гӯшта нахӯрда. Ой, на имрӯз ай пага бумрум бумунам и гӯшти мол гови тура ки мехӯра? Ҳамин сағиротам вой ман бурам ҳила Оли шуда ту бурам. намембирӣ. Оли ту намембирӣ. О, чӣ хел намембирам? Сари ду зана хӯрди, ӯ занакора худо раҳмат кунад. Мурда оли ту сари мара мехӯрӣ. Э, хел нагӯ. Ман сари Оли ту ҳеч кас намембирӣ. нахӯрдам, гӯш кун. Хай умр тамом шуд, брат. Аки ба умри ман бахилӣ мекунӣ. Ина нигоҳ, ба умри манам бахилӣ мекунӣ. Худо додай умра. Ман он сағирота бинам, гомола каҳ карем, накарем. Ман ҳилои ёра брам бас будаги саки. Сайёра ҷон, Сайёра хушрӯ бастӣ. Намака бо бегаҳ мебандем шо. О, кайна бо чикор кунам на? Э, ина, ина, ин сағироҳа ҳеҷ одам нашид. О, мебини ҳамиҷа дагуни сағирои нокорӣ. Ҳамиҷа агар як чувака, пувака партой. О, мани мусибат ай куҷо мегузар? Ина оли ман ҳилаи ёрадам. Мирзо! Э, ина, э, бача. Дуду, биё та. Ҳа, дар ҳамиҷаи? Ҳо. Ҳе, инҷа биё. Гӯш кун, Мирзо. Худо бугу дар пуштам кадом авру обудай омадиму гова каҳ кадай. Агар не ҳами ту Мирзо ҷон. Ҳа, гӯш кун. Наё, наё, бе, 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 бе. Ҳамду бе. Карантинай. Ҳам мегзар ҳоли касал вай касал намепурсад, ёши пирӣ. Ҳоли ман дилам ёш ай наво чи наовардагим кунам. Гӯш кун. Мана аи ту биё ки тамом карантин нест, биё, ҷо биё. Ҳа, ота. Гӯш кун бачам. Ҳамин ту тамоман инсоф дорӣ. Не, ту ягон гарам инсоф дорӣ. Ҳо, ҳо, ота, дорӣ. Ман не, ман ту пияндарам. Не, ота. Не, ман пияндарам ки набошам, ман падартум, хонаву дар гуфтум, ин қасо шумоя хӯрондум, калон кардам, соҳиби зану кӯдактон кардам, а? Хонаву дар оғул кардам, гов кардам, мол кардам. Ой, нахӯрдум ки пага калон шува сағиро мана нигоҳ мекунам. О, ҳамин қаго мола намекши як чи як була гӯш хӯрам дар зиндагӣ, пага бумрум ёра ки мехӯра Ҳамаш ота ай шумо охи? Ай намебарам, чай ба ақл бумрум, букиша бухӯрум. Ота ҷон, шумо ман хато нафаҳмид. Ана и барои сартахтагӣ. Чӣ? Ана иш барои чилу. Ана и Барои гови чӣ? бузбалаи калон боша барои солу. Барои соли ма? Ҳа? Хато нафаҳм, ота ҷон. Тиам шиносои ба оврӯ дорӣ, тиам оврӯ дорӣ, ва ё ҳоли мебиёям баъди ту. Одари бачаи ба нагу ба номус бумруме. Ҳо, ҳо. Қанча биза бачам, ҷи биё. Ҳо. Молодец. Ҳамин бачаи ба нагу ба номус молодец. Лекин гӯш кун бачам. Ҳамин дилум гӯш кашидеста. Ана я на дар ҳафтум бикушу, на дар чилум бикушу, на дар солум. Ҳамин ярака бикуш, давида када якта якта карантина. Ма декара реза кара хӯрдан мегирем. Ҳамеша истироҳат дар ҷони ғанимат. Баъд Як гап меша. Охи ота, ози ина киштем, хӯрдем. Ана баъди ту мурдан дар пеш дӯсту душман чия мекишем? Ҳадар бачам бимирам, ана ана и ҷондоракоя букуш, дар ҷони ғанима дар и карантин мезанем, мехӯрем. Ана баъде ки ман мурдам, ҳамин ёру рафиқот омад дар бачаи баномус бимбирам. Дар пеш ҳамун дӯсту душман ёру рафиқо ана очи навақту букуш.